салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. вақте шумо бозиро мекушед, шуморо ҳам хел менюро нишон метавад. дар инҷа мо бо воситаи Google аккаунтмон метавонем регистратсия кунем. вайти через Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем ва дар боло ваша имя номона менависем. поёнашда боша выберите страну ва кадом давлатеда ки зиндагӣ мекунем интихоб мекунем. давлати дар коримонро интихоб кардем. поёнашда боша забонеро нишон додисае ки ба кадом забон мо гап мезанем. ман забони русиро интихоб кардем. дар инҷа шумо метавонед ба кадом забоне ки гап занед дар инҷа интихоб кунед. далеро интихоб мекунем. як бори дигар далеро интихоб мекунем. бо як бори дигар дале завершита зер мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва метавонем дар ин бозӣ танга кор кунем ба таври автоматик ва тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. начат сессия зер мекунем ва дар инҷа предоставита зер мекунем. настройкаи телефон монда бошад, ҳамин бозиро гирон мекунем. ай настройкаш ки гирон кардем, бо мебуроем бозӣ монда меоем ва мо дар реклама нишон метавад. рекламаро тамошо мекунем, пропускат мекунем, рекламаро маҳкам мекунем, рекламаро ва тамом бозии мо сар шид. тамом мо ба таври автоматик пул кор мекунем. баланси ман 0 буд. аз тарафи дасти чап угли боло 0.0014 шида поёнда бошад. инҷа секундча нишон додасае ки чанд секунд ёки чанд дақиқа ҳамин барномаро мо истифода бурдасем. ва поёнашда бошад текущий скорость заработка нишон додисае, яъне ки чанд айрӯи скорости чанд мо пул кор кардем. поёнашда нишон додисае. мо ҳамин хел телефонро дар ягон ҷо мемонем. хелаш телефон ба таври автоматик мо да танга кор мекунад. тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. коннексия интихоб мекунем. як бори дигар коннексия интихоб мекунем. ман ай бозӣ мебурам, атличнаро зер мекунам. аз тарафи дасти чап угли поён кубика интихоб мекунем. дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додисае ки якум, дуюм ва сеюм ҷо. мегзарем ба таври дигари пул коркунӣ. дар инҷа мо силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 20% кор мекунем. ҳар касе ҳамин бозӣ пул гирифтак 3 сенти дига кор мекунем. барои силкаро копироват кардан копироват ёки поделитсаро зер мекунем. ҳамин силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем ва бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар инҷа бозиҳоро установка мекунем ва пул кор мекунем. приложение задача интихоб мекунем. дар инҷа бозиҳо ва саволу ҷавобҳо ҳастанд. дар бозиву саволу ҷавобҳо пул кор мекунем. предложение опросро интихоб мекунем. дар инҷа мо дар саволҳо ҷавоб метаҳем ва пул кор мекунем. нашри приложениеро интихоб мекунем. дар инҷа бозиҳо ҳастанд, барномаҳо ва видеои ютуб ҳастанд. ҳар як бозиро ки мо установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем. 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем, видеои ютуб ҳастанд. ҳар як видеоро ки мо 5 дақиқа тамошо мекунем ва 2000 танга кор мекунем. ман видео якумша мекушам. дар инҷа начата интихоб мекунем. видеоро дар ютуб нишон метавад. тамошо мекунем видеоро ва вақте видеоро тамошо кардем бо барнома монда меоем ва аз тарафи дасти чап болода галочкаши ҷои рақами 1 да ва мо 2000 танга кор кардем. барои пуломона гирифтан ай ҳама значоки охирон аз тарафи поён угли поён аз значоки поёнгиша интихоб мекунем. дар баланси ма ҳозир 0 барое ки ман нав регистратсия кардем ва 10000 тангаш 0.01 USDT мешавад. поёнда боша кашлокро нишон додагӣ. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дестем метавонем пуломона бигирем. дар Payeer бошад минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.5-4 сомонӣ хидмат мешавад. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.